Бар пайкари сабзи замин гармии хуршедӣ расид, сардии фасли дай гузашт, айёми хушнудӣ расид. Наврӯз аз домони худ оварда аз гул ҳадияҳо, аз муждаи фасли баҳор моро дами шодӣ расид. Навбаҳор омада, айёми дилафрӯз хуш аст. Олам аз қаҳқаҳа лабрез, ки Наврӯз хуш аст. Бар тани сабзаву себарга дамад шӯълаи ҷон, тараби лолаву паймони шабу рӯз хуш аст. Сину шинро сари хон, бас ки шукӯҳи дигар аст. 14 нозу наим бар дари Наврӯз хуш аст. Шарбату шамъу шароби кӯҳану шири сафед, шакару шонаву ширинии ғамсӯз хуш аст. Сабзаву сиру сипанд, соғару себаргаву себ, накҳати шохаи санҷид ба имрӯз хуш аст. Умр агар хуш гузарад, зиндагии Хизр кам аст. Суҳбати ҷоми ҷаму ёри дилафрӯз хуш аст. Фасли фархунда қадам бо нафаси тоза биё, ин ҷаҳонро нафаси тозаи Наврӯз хуш аст. Зиҳӣ, эй мардуми тамаддунофари ин сарзамини биҳиштосо, дуруд, эй мардуми покнажоду фарҳангпарвари мулки Ориё. Наврӯз кӯҳанҷашнест, ки мардумро ба ваҳдат мерасонад. Наврӯз туи баробарии шабу рӯз, бурҷи ҳамаливу лаҳзаи дилафрӯз. Хуршед расад ба нуқтаи бурҷи ҳамал, бодо ҳар рӯз рӯзи халқам Наврӯз. Аз нафаси боди сабо бӯи баҳор мерасад. Рӯҳ навозу босафо бӯи баҳор мерасад. Ҳар варақи сабзаву гул нома зиёр оварад. Ҳамчун паёми ошно бӯи баҳор мерасад. Оғӯш пур аз ёсуман, хуш омадӣ, Наврӯзи ман. Ороста боғу чаман, хуш омадӣ, Наврӯзи ман. Муҳри ҷавонӣ мезанӣ андар замири қалбҳо, бо ишваҳо бе як сухан, хуш омадӣ, Наврӯзи ман. Аз остон то осумон гул мекунад олам ҳама. Васфи ту дар ҳар анҷуман, хуш омадӣ, Наврӯзи ман. Салому дуруд, эй мардуми покниҳоду равшанзамири ман. Ман Наврӯзи оламафрӯзам, Наврӯзи фархундапай, боз бо қадамҳои файзбахшу баракатбор ба ин диёри биҳиштосо омадам. Омадам то мазраи дилҳои шуморо гулзор намоям ва дар чеҳраҳои зебои шумо шукуфтани гули шодӣ ва дар замири поки шумо вогаштани ғунчаи иқболу саодатмандиро армуғон биёрам. Дашту саҳрову чаман чун намади гулдӯз аст, бахту шодӣ ба ғаму ҳаҷр кунун пирӯз аст. Дар лаби пиру ҷавон аҳли ҷаҳон ин сухан аст: Тоҷикистони гулафшон ватани Наврӯз аст. Ҳар рӯзатон